طفلی که در نوار می‌بینید 10 январи соли равон дар ҳавопаймо ба дунё омадааст. санабар ҷумаеваи 32 сола истиқоматкунандаи шаҳри душанбе бо духтарчааш дар таваллудхонаи муассисаи давлатӣ маҷмӯаи тандурустии истиқлол зери назорати табибон қарор дорад. вақти тайёра ба замин нишаст, якум ҳама нишаста буданд, якум аввал ба ман кӯмак карданд, ман бо ёрии таъҷилӣ ба фурудгоҳ омадам, баъд ба дигарон иҷозати фаромадан доданд. баъди аз фурудгоҳ омадан ба таваллудхонаи истиқлол омадам, инҷо бо ман муносибати хеле хуб доранд. табибон вазъи модару кӯдакро хуб арзёбӣ мекунанд. айни ҳол зани валодат карда бо тифли навзодаш дар шӯъбаи модар ва кӯдаки таваллудхонаи истиқлол қарор доранд дар ҳолати қаноатбахш. модар ва кӯдак худро дар ҳолати хуб ҳис мекунанд ва чун ёрии аввалия сари вақт расонида шудааст, ягон хатар дар ҷони модар ва кӯдакаш дида намешавад.